дар вуҷуди ман эҳсосе ҳаст, ки шарҳ доданаш бо сухан осон нест. Он ором аст, мисли нафаси бод, аммо ҳамеша ҳамроҳам мемонад ва ором намегузорад. бо ин эҳсос аз кӯдакӣ зиндагӣ мекунам, гӯё касе аз дур маро ба хона даъват мекунад. бузург шудам, аз додгоҳам рафтам, шаҳрҳои гуногунро дидам, вале ҳар куҷое ки будам, ин нидо хомӯш нашуд. ман аз гузаштагон ёдрас мекард, аз мардуми бостоние ки хунашон бо хоки ин сарзамин омехтааст ва бо dastoни худ аз санг абадият офариданд. маъбадҳои бузург бунёд карданд ва рӯҳашон ҳатто дар оташи ҷангҳо шикастнопазир мондааст. номҳои онҳо кайҳо ба бод рафтанд, аммо сукут ҳанӯз нафаси онҳоро дар худ нигоҳ медорад. ҳар қадар бештар ба ин хотираҳо фурӯ меравам, ҳамон қадар равшантар дарк мекунам, ки ин танҳо таърих нест, ин хун аст, реша аст, ин худи манам. ва ҳамин вақт миёни теппаҳои баланду сабзаҳои аз офтоб сӯхта ӯро мебинам. Арарат, нидои аҷдодони ман. ман ҳамроҳи гурӯҳ ба ин ҷо омадам. 12 нафар будем, ки моро як роҳ ба ҳам оварда буд. ҳар кас қисса ва роҳи худро дошт ва сабаб барои омадан ба ин ҷо. дар бораи ҳамсафаронам каме баъдтар нақл мекунам. пас аз убур аз кӯли Чилдир, кӯле сарду ором, ки гӯё худи вақт дар соҳилаш аз ҳаракат боз мондааст, роҳам ба шаҳри Карс идома ёфт. ин шаҳр замони пойтахти шоҳигарии арманӣ, Багратунён ва бахше аз тамаддуни бузурги арманӣ буд. то имрӯз хотираи даврони арманӣ дар дили Карс зинда аст. бузургтарин зиёратгоҳҳои он калисои сурб Аракелос мебошад, ки имрӯз ҳамчун масҷиди Кюмбет истифода мешавад. ин бино намунаи равшани тағйири ҳокимият ва эътиқод дар тӯли асрҳост. меъмории шаҳр, омезиши биноҳои базалтии арманӣ, хонаҳои русии асри 19 ва масҷидҳои усмонӣ мебошанд, ки манзараи нодири фарҳангиро ба вуҷуд овардааст. сипас роҳ моро ба шаҳри бостонии Ани бурд, маркази бузурги тиҷоратӣ дар масири роҳи бузурги Абришим. замони онро шаҳри 1001 калисо меномиданд. имрӯз бошад дар байни вайронаҳо танҳо бод ва хомӯшӣ ҳукмфармост. замони арманиён дар ин ҷо хонаҳо, калисоҳо ва устохонаҳои худро месохтанд ва ба шаҳр зиндагӣ мебахшиданд. яке аз калисоҳо, ки бо номи Сурприкч маъруф аст, бар асари зарбаи раъду барқ ба ду қисм ҷудо шудааст. гӯё худи таърих сарнавишти ин маконро пора карда бошад. дар ин ҷо, дар канори заминҳои таърихии арманӣ, гузашта ба таври ошкор эҳсос мешавад. ҳар гунбази фурурафта ва ҳар тарқиши санг захмест аз замоне ки бар фарози ин теппаҳо садои зангулаи калисоҳо ва дуои садҳо ҳазор нафар танин меандохт. ин калисо соли 1031 бунёд шудааст. он ҳам вайрон гардидааст ва танҳо ҳамин қисматаш боқӣ мондааст. дар ин ҷо навиштаҷотҳои зиёди арманӣ ва салибсангҳо дида мешаванд. ба ин деворҳо нигариста, бо итминон метавонам бигӯям, ки маҳз дар ҳамин ҷо фарҳанге шакл гирифтааст, ки тавонист аз имтиҳони асрҳо сарбаландона гузарад. ҳамагӣ чанд сад метр дуртар ҳудуди Арманистони имрӯза ҷойгир аст. аз болои теппа парчами он намоён мебошад ва ба инсон хотиррасон мекунад, ки марзи байни гузашта ва имрӯз то чӣ андоза наздик аст. имрӯз дар ин минтақа курдҳо зиндагӣ мекунанд, мардуми меҳмоннавоз ва самимӣ. яке аз онҳо Нурсин аст. барои ӯ Арарот танҳо як қулла нест, балки қисми зиндагист. кори мо ба кӯҳҳо алоқаманд аст. мо танҳо дар Арарат фаъолият намекунем. мо роҳбалад ҳастем ва хатсайрҳои кӯҳнавардиро ташкил мекунем. на танҳо ба Арарати бузург, балки ба дигар кӯҳҳои Туркия низ. ба Арарати бузург ва хурд, ба кӯҳҳои Ҷило ва Качкар. вақте тақрибан 16 ё 17 сола будем, аллакай дар Арарати бузург кор мекардем. зеро деҳаи мо дар домани ҳамин кӯҳ дар баландии тақрибан 2200 метр воқеъ шудааст. дар минтақаи Арарат борҳо ҷангҳои бузург рух доданд. ман дар бораи ҷангҳои арманию туркӣ, курдию туркӣ ва русию туркӣ шунидам, аммо имрӯз вазъ ором аст. ҳама чиз хуб аст. умедворам, ки дар оянда низ барои ҳамин кишварҳо ва ҳамаи мардум сулҳу оромӣ ҳукмфармо хоҳад буд. на танҳо барои Туркия, Эрон ё дигар давлатҳо, балки барои тамоми инсоният. баъзеҳо дар бораи киштии Нӯҳ сухан мегӯянд.
онҳо мегӯянд ки дар китоби муқаддас дар ин бора навишта шудааст. ман инҷилро ба забони туркӣ хондаам ва дар он гуфта мешавад ки киштӣ бар кӯҳҳои Араб қарор гирифт. аз ҳамин сабаб бисёр масеҳиён ба ин ҷо меоянд ва дар ҷустуҷӯи киштии Нӯҳ ҳастанд, аммо мо чизе ба ин монанд надидаем. дар Қуръон бошад ривоят дигар аст. дар он ҷо аз Араб ёд намешавад. дар Қуръон омадааст ки киштии Нӯҳ бар кӯҳи Ҷудӣ қарор гирифт. ин кӯҳ дар вилояти Ширнаки Туркия, дар наздикии марзи Туркия ва Эрон ҷойгир шудааст. баъзан ҳангоми дуо мусулмонон низ номи Арабро бо забони курдӣ ба забон меоранд, ҳамон гунае ки масеҳиён. мардум бо дуо ба сӯи қулла мебароянд. онҳо мегӯянд: вақте ба қулла мебароем, худро ба офаридгор наздиктар эҳсос мекунем. мусулмонон низ ба ин бовар доранд. вале ман фикр мекунам ки барои ҳамаи мардум Араб кӯҳи муқаддас аст. араб на танҳо касонеро ки эътиқод доранд, балки ҳар нафареро ки дар ҷустуҷӯи хештан аст ба сӯяш мехонад. мо ба баландии 2500 метр расидем. аз ин ҷо роҳ танҳо пиёда идома меёфт. дар ин мавзеъ таҷҳизоти худро месанҷем ва захираи об пур мекунем. аспҳо ширпаҳои хомӯши мо дар ин сафар ёварони ивазнашаванда хоҳанд буд. онҳо бори моро мебаранд ва роҳи моро осонтар мекунанд. ман ҳавои тоза, зебоӣ ва оромии кӯҳҳоро дӯст медорам. ин дунёи ман аст. ин беинтиҳоӣ аст. ин бузургии сарзамини мост. зебоии он. ин рамзи асосии миллии мост. фарқ надорад ба кӣ тааллуқ дорад, дар куҷо ҷойгир аст ва то чӣ андоза дастрас аст. ман ҳар рӯз аз Ереван онро мебинам. кӯҳе ҳаст ки ҳар рӯз пеши назарам аст, аммо ҳеҷ гоҳ ба он набаромадам ва ин ба назарам дуруст нест. ин аввалин кӯҳи бузурги ман аст. аввалин кӯҳнавардии ҷиддии ман ва аввалин қуллаи беш аз 5000 метра. ман ором нишаста наметавонам. ҳамин ки баландиеро мебинам, худ аз худ мехоҳам болои он бошам. ман ҳамеша тасаввур мекардам ки Араб маро ба сӯи худ мехонад. гӯё мегӯяд: тимаҷон, биё ин ҷо ҷолиб хоҳад буд. бешубҳа ҳамин тавр мешавад. ин аҷибтарин лаҳзаи сафар ба Араб хоҳад буд. ва ҳамин тавр кӯҳнавардии мо оғоз ёфт. бо қадамҳои орому устувор оҳиста оҳиста баландиро паси сар мекардем. дар баландии 4100 метр хоби хуб карда мумкин аст? на он қадар. рости дар чунин баландӣ умуман хобидан осон нест. эҳтимол аз таъсири баландӣ тамоман хобат намебарад. каме дигар ва мо ба пойгоҳи асосӣ мерасем. ҳоло ба самти доманаи Араб ва пойгоҳи асосӣ ҳаракат мекунем. баландӣ 2970 метр. танаффуси дуюм барои истироҳат. аз дур водӣ ва шаҳри Доғубоязид тарафи Туркия намоён аст. ин ҷо бошад доманаи Араб дида мешавад. мо каме таваққуф кардем. ҳамсафарон истироҳат мекунанд. пас аз суҳбатҳои ҷолиб каме либоси гармтар пӯшида роҳро идома додем. ҳарорат ба таври назарраст паст шуд ва роҳ то рафт душвортар мегашт. дар баъзе ҷойҳо маҷбур будем аз дастҳо низ истифода барем ва ба маънои воқеӣ аз болои сангҳо боло равем. зери поямон сангҳои тезу ковок қарор доштанд. ба пойгоҳи асосӣ расидем. баландӣ тақрибан 3300 метр аст. ҳама чиз хуб аст. офтоб гармӣ мебахшад ва насими сабук ҳаворо форам мекунад. дар пойгоҳи асосӣ моро эҳсосоти аҷибе фаро гирифт. шояд аз фаровонии ғизо буд ё аз таъсири сабуки бемории кӯҳӣ ки сар андаке чарх мезад. маҳз дар чунин ҷойҳо дарк мекунӣ ки кӯҳнавардӣ танҳо мубориза бо баландӣ нест. ин сафарест ба сӯи худ. ман мехостам ва ҳоло ҳам мехоҳам ба худ исбот кунам ки ин кор аз дастам меояд. барои ҳамин ба ин ҷо омадам ва умедворам ки муваффақ мешавам. бо фару расидани шом нишонаҳои бемории кӯҳӣ бештар эҳсос мешуд.
mientras tocaba solo para mí. Volare, oh, cantare, oh, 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 te blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. субҳи рӯзи дигар. субҳ ба хайр. ҳоло соати 7 саҳар аст. шабро дар пойгоҳи асосӣ сипарӣ кардем. ҳарорат шабона тақрибан то 0 дараҷа поён рафт. бисёр сард буд. 3 маротиба аз хоб бедор шудам ва қариб ки хоби дуруст накардам. нисфи шаб умуман хобам намебурд. дар хайма мехобидам, меларзидам, аз паҳлӯ ба паҳлӯ мегаштам, либосҳоямро иваз мекардам, баъд гарм мешудам ва боз арақ мекардам. шаби воқеан душвор буд. имрӯз ба пойгоҳи дуюм мебароем. он ҷо боз ҳам сардтар хоҳад буд. бояд хуб омода шавем. дар маҷмӯъ худро хуб ҳис мекунам, аммо ҳамин ки дастро аз хобҷома берун мебарорӣ, фавран ях мезанад. ҳоло оҳиста оҳиста ҷамъ мешавем. то баромадан ҳанӯз 2 соат ва то наҳорӣ 1 соат вақт дорем. каме ҳаракат мекунем, гарм мепӯшем ва баъд роҳро идома медиҳем. ана ҷуздони ман. ҳа, ҷуздонамро дидам, раҳмат. аз пои зебои мо он бориро мебардоранд ки худ бардошт намекашем. гӯё фикр мекунад ки аз калом роҳ рафтан беҳтар аст. чаро аз бинӣ аз буғ мебарояд? он қадар ҳам сар нест кӯ? ҳарорати бадани асп баланд аст. зеро гарм нафас мекашад. мо ба сӯи пойгоҳи ниҳоӣ ба қулла ҳаракат мекунем. ин аст пойгоҳи ниҳоӣ. ва он ҷо аз дур арақи хурд сис намоён аст. то ҷое медонем ҳоло мо тақрибан дар сатҳи қуллаи он ё ҳатто болотар қарор дорем. абрҳо чунон наздиканд ки гӯё метавонӣ ба даст ба онҳо расӣ. онҳо рост болои сарат овезон шуданд. манзара бениҳоят ҳайратангез аст. пас аз расидан ба пойгоҳи ниҳоӣ мо фавран барои мутобиқшавӣ ба баландӣ баромади иловагӣ анҷом додем. кӯҳнавардон мегӯянд баланд баро паст бихоб. ҳар метри иловагӣ ки имрӯз боло меравӣ ба организм кӯмак мекунад то ба баландии фардо беҳтар мутобиқ шавӣ. пас аз хӯроки шоми болаззат дастурдиҳӣ оид ба истифодаи кошкиҳо пойафзоли дандонадори махсус барои роҳравӣ дар рӯи ях баргузор гардид. дар пойгоҳ ҳама чиз ором буд. пеш аз баромад ҳар кас таҷҳизоти худро бори дигар месанҷид. баромади ниҳоии шабона ба қулла дар торикии комил оғоз шуд. ҳаво бисёр сард аст, вале мо пеш меравем.
барои ман аратхонаам аст. ҳар боре ки ба он менигарам, нерӯи аҷдодон, нерӯи таърих ва нерӯи инсонро эҳсос мекунам. агар кӯҳ туро ба сӯи худ бихонад, дигар наметавонӣ наравӣ. ӯ дар ҷойи худ устувор истодааст ва нияти тарк кардани онро надорад. кӯҳ воқеан инсонро мафтун мекунад. хеле шавқовар аст. имконпазир аст. танҳо бояд пеш рафт. мо аллакай дар қулъа ҳастем. чӣ маъно дорад ки аллакай дар қулъа ҳастем? мо расидем. мо аллакай инҷоем. онҳо ҳоло ҳам он ҷо ҳастанд. ман мефаҳмам ки баргаштан ба хона барои ман бисьёр ҷолиб хоҳад буд. гӯё ба ӯ бигӯям: бале, ту кӯҳансолӣ, афсонавӣ ҳастӣ, пуриқтидор ва сарбафалакӣ, аммо ман болои қулъаи ту истода будам